Хуш омадем ба барномаи шумо. Чӣ хел ба ин соҳа шумо даст фаҳмидем, ки мо имрӯз дар бозпурсӣ қарор дорем. Бале. Хушбахтона ман писарбача ки будам ва ё хуб хабар розӣ. Чаро аз театр рафт шуҷоат? То ба саҳна ман ба нақши шоҳ расам, ишкамам нағора мезанад дар ёди нон. Ин корҳоро ба уҳда бигирем, мо ба театрмон хиёнаткор мешавем. Мебарояд майдон, рақиб нест. Хушбахтона на ҳама кас ба театр меравад. Ин хушбахтӣ аст, на ҳама кас ба театр меравад. Хушбахтона? Хушбахтона. Чаро хушбахт? Шуҷоат худашро бисёртар омӯзгор медонад ё ин ки ҳунарманд? Гап намезаи, хеле одам боша гуфт, дига файрӯзш накунем, бишина қати мо. Куҷо донад бедилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Мардум хомӯшона мегиранд. Тамом. Зани ман аз ноҳияи Ёвон, оилаи додарам дигараш аз Ванҷ, яки дигараш аз Хуҷанд, яки дигараш аз Кӯлоб. Нақл мекунӣ? Ман бешӯхӣ намегӯям. Нақл мекунӣ? Агар мара ҳозир ки аз студия пеш кунӣ, ман наметавонам. Ман бешӯхӣ мегӯям, ман нақл карда наметавонам. Хез. Тамом. Новое радио. Ассалому алайкум. Эй, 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 эй. Бори дигар салому дуруд мегӯем ба кулли дӯстдорони радиои нав. Умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо сиҳату саломату хуб ҳастед. Умедвор ҳастам, ки таби яку яки шумо болида аст. Умедвор ҳастам, ки моро тарк накардаед, чун аллакай аз рӯи одат мо соати 9 пахши мустақимро ҷамъбаст мекунем. Аммо ҳамаи мо шумо медонем, ки ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа аллакай дар радиои нав меҳмонҳои бисёр ҳам олиқадр, меҳмонҳои бисёр ҳам дӯстдоштании мову шумо бо дархости шумо, бо дархости тамоми дӯстдорони олами радиоӣ ва олами ютубӣ ба қавли дигар шумо даъват мекунед ва мо қабул мекунем. Айни замон меҳмони мо имрӯз дар паҳлӯи мост, дар рӯпарӯи мо нишастааст бародари азизи мо, ҳунарманди бисёр ҳам дӯстдоштанӣ. Дар баробари ҳунарманд баъзан сирҳои дигар ҳам дорад, баъзан секретҳои дигар ҳам дорад, баъзан мушкилиҳои дигар ҳам дорад, баъзан хушбахтиҳои дигар ҳам дорад, энерҷиҳои дигар ҳам дорад, ки инҳоро мо дар бигӯем, ки дар процесси суҳбат ҳатман барои шумо махсусан Қандил Тоиров фош хоҳад кард. Аммо айни замон бошад, бори дигар бародари азиз Асадулло Зода Шуҷоатро хушомадед мегӯем. Салом алейкум. Салом алейкум, салом алейкум Қандилҷон. Ташаккур барои даъват, барои пазироӣ ва барои як қабули. Хуш омадем ба барномаи шумо. Бале, саломат бошед. Воқеан ҳам бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ва ташаккур мегӯем, ки даъвати моро қабул карда омадед. Чаро не? Ва биёд акнун оҳиста оҳиста гузариш мекунем, чун суолҳо хеле зиёд ҳастанд. Суолҳо ва Шуҷоат хеле ва хеле зиёд ҳастанд ва ман бовари комил дорам, ки барои ҳама ин суолҳо ҷолиб аст, чун аз тарафи шунавандаҳо ҳам хеле суолҳо зиёд ҳастанд, аз тарафи Қандил Тоиров ҳам хеле суолҳо зиёд ҳастанд. Барои ҳамин биёд ман мехостам аз аввалин оне ки мо аз чун дар дунёи ҳунар ҳастем, дар дунёи синамову дар дунёи театр мо ҳама вақт шино мекунем, биёд аз ҳамин пурсон шавем, ки оё Шуҷоат, чун аввалин суол барои ҳамаи меҳмонҳо масалан ҳамин аст, ки шумо чӣ гуна шуд, ки ба ин майдон ворид шуда? Шумо орзуи худатон буд ё ин ки тақдир шуморо овард, ё ин ки оила шуморо маҷбур кард? Чӣ гуна шуд? Чӣ хел ба ин соҳа шумо даст задед? То ҷое ки ман маълумот пайдо кардам ҷараёни суҳбати худ Қандилҷон, ҳамин қаша фаҳмидем, ки мо имрӯз дар бозпурсӣ қарор дорем. Бале, бозпурсӣ озодона қарор дорем. Бале. Ташаккури зиёд Қандилҷон. Ба ин майдон ворид шудани ман аслан тамоман барои пайвандони ман, барои хештаборои ман, барои ҳама нафарҳои наздики ман як воқеаи тамоман ғайричашмдошт буд, чунки онҳо интизор набуданд. Дар муҳити авлодии хештаборӣ, дар оила, дар аз наздикону пайвандо ягон кас дар ин соҳа набуданд. Барои ҳамин як якбора ворид шудан ба дунёи ҳунар, ба дунёи ҳунари актёрӣ, барои онҳо як намедонам бомба буд, ки онҳо то ҳозира мегӯянд, бисёре аз пайвандо мегӯянд, ки то оне ки мо агар туро дар телевизор намедидем, дар филмҳо дар театр намедидем, мо ҳеҷ бовар намекардем, ки як нафаре ай мо ҳамин хеле одам мешавад. Яъне ки ин воқеаи ғайричашмдошт буд, ки мо ба ҳамин олами ҳунар ворид шудем. Баъд хуб ин пеш аз ҳама муҳаббат мешавад, яъне ки ман дар дилам мепарваридам. Албатта мехостам, ки хуб як ҳунарманде бошам, як нафаре бошам, ки дар ин соҳаи фарҳанг ҳунар хуб баъзе корҳое мекардем дар овони мактабӣ, ки бисёриҳо мегуфтанд, а ту актёр зур мешавад. Баъд омадем, ки мо ҳеҷ ҳам набудем, мо фаҳмидем, ки ҳеҷ набудем. Баъд оҳиста оҳиста аз аввал, аз зинаи аввал, баъд аз бо сӯхтанҳо худро сохтем. Беҳтарин, беҳтарин. Албатта то насозӣ намешавад, ки сохт. Ва яъне аз ин бармеояд, ки шумо аз замони кӯдакӣ аллакай Мехостед ва ба хостаҳотон ҳаракат кардед, расидед бе ягон зиддият, гарчанде ки мегӯем сюрприз ҳам ки буд, аммо зиддият накарда. Зиддиятҳо не, хай, зиддиятҳо баъзан вақт буданд. Ну, зиддиятҳо дар доираи ҳамон буданд, ки хушбахтона ман писарбача ки будам ва ё хуб, хай, баъд розӣ шуданд. Агар духтарбача мешудам, мо то ман розӣ. Тамом. Биёед, акнун гузариш мекунем ба дунёи ҳунар, ба дунёи театр. Чӣ хеле ки ба кулли он шунавандаҳое, ки бисёртар Шуҷоатро тариқи Ютуб мешиносанду, тариқи, масалан, сомонаҳои иҷтимоӣ мешиносанду, тариқи синемо танҳо дар оинаи нилгун диданд, ба кулли он нафарон ман, яъне, як маълумоти дигарро мерасонам, ки Шуҷоат, бародари мо, ин пеш аз ҳама баъд аз хатми донишгоҳ, баъд аз хатме ки, яъне, ҳамчун ҳунарманд хатм кард ва ҳуҷҷату дипломи хешро гирифт, ба театр рафта буд, яъне аз театр корро шурӯъ кард ва баъдан оҳиста оҳиста ворид шуд ба дунёи синемо ва оҳиста оҳиста, намедонам чаро, баъдан хоҳем пурсид. Биёд, аз дунёи театр суҳбат кунем, ки оё кадом лаҳзаҳои, яъне, ғайримунтазир дар саҳна ё ин ки, масалан, бигӯем, пушти парда буд, дохили парда буд, яъне дар саҳна буд, чӣ лаҳзаҳои хотирмон дорад ва театр чӣ эҳсос дорад барои шумо, чӣ гуна эҳсос дорад? Хушбахтона, Қандилиҷон, мо муддати 14 соли ҳаёт, 14 соли ҳаётамона дар театр бахшидем. Вау, 14 сол! Ва хеле хушбахтем, ки бо ҳама устодони ҳирфаии театрӣ, ки дар Театри давлатии академии драмаи ба номи Абдулқосим Лоҳутӣ кор мекунанд, бо сутунҳо. Бо сутунҳо, мо бо онҳо сару кор кардем ва бениҳоят як таҷрибаи хуб шуд барои мо ва мо бисёри бисёр чизҳоро бод аз он устодо омӯхтем ва то ба имрӯз расидем. Ва хушбахтона театр як дунёи тамоман дигар аст, як дунёе аст, ки дар он сӯхтанҳо ҳасту сохтанҳо ҳаст ва пур карданҳо ҳасту ва аз он гирифтанҳо аст. Барои ҳамин ҳама чизе ки, ҳар он чизе ки мо омӯхтем, ин пеш аз ҳама аввал аз донишкада буд, аз устоди нахустинмон буд ва табодули таҷриба дар театр мешавад. Дар табодули театрии мо устодони бузург бениҳоят бо саҳмҳои хушона гузоштанд, ки ҳар як нафаре хосатан устоди ҳунари худ буд, яъне ки ҳирфаӣ, ба сатҳи ҳирфаӣ расидаи ҳунарии худро дошт ва мо аз онҳо бо самтҳои дигари ҳунариро меомӯхтем, ки дар он ҷо ҳам устодое буданд, ки дар самти ҳаҷв, дар самти драма ва дар дигару дигарош буданд, ки мо онҳо қати ҳамкорӣ кардем ва аз онҳо бисёр чизо омӯхтем. Ва воқеаҳо хеле, хеле, хеле зиёданд ва хушбахтона имрӯз ба як хотираи бузурге табдил ёфтанд дар хотираи банда, ки дар театр чӣ гуна зиндагии паси пардаҳо метавонад бошад. Паси пардагии театр ҳамин аст, ки ин қадар бо як душвориҳо ва ин қадар бо як мушкилиҳое, ки имрӯз дар рӯзгор атрофи ҳар нафар давр мезанад ва ворид шудан ба саҳна, ин тамоман фаромӯш мешавад ва бибинед ки мисли гуфтаи он Яъне пушти парда то саҳна аст. Вале гуфти он актёри бузургам, ки то ба саҳна ман ба нақши шоҳ расам, ишкамам нағора мезанад дар ёди нон. Бале, воқеан. Ин гуна воқеаи аҷоиб. Беҳтарин, беҳтарин. Ва Шуҷоат, як чизи дигар: вақте ки шумо, масалан, дар бораи театр ман суҳбат кардам, дар чашмони шумо як оташаке боз ҳам бедор шуд ва як бо як энерҷӣ, бо як ҳавас, бо як, яъне, медонам, хотирот, вақте аз хотироти театр суҳбат кардам, тамоми он энерҷие, ки Шуҷоат дар худаш дорад ва то ҷое ки ман медонам, боз ҳам зиёдтар шуд он чиз. Суол ин аст, ки чаро аз театр рафт? Театр майдони энерҷӣ аст. Театр майдоне аст, ки дар он одами ғайриэнерҷӣ набояд набояд кор кунад. Набояд ворид шавад, кор кунад, набояд ворид шавад. На, ва театр хосатан ҳамина талаб мекунад, ки инсон бояд пур аз энерҷӣ бошад, ҷасур бошад, чаққон бошад, айёр бошад. Мисли ҳамоне, ки дар театр ҳамеша мана мегуфтанд: касе ки шуҷоата мекунад, аз чор самт бояд фарёд кунад. Агар дар якум ошиёна бошӣ, бояд ҳамин хеле дод занӣ, ки дар сеюм этаж агар шуҷоат бошад, бояд фаҳмид. Бифаҳмад. Барое ки ман як лаҳза дар якум ошиёна будам, пас аз сонияе дар ошиёнаи дар дигар ҳуҷраҳо, масалан, чарх мезанам. Барои ҳамон мегуфтанд, ки шуҷоат бисёр ҳам ғайюр асту чаққон аст. Ҳамин ғайюрию чаққонӣ моро овард то ба сатҳи 14 соли корӣ, ки яъне ки гумон мекунем, баъд аз 14 сол энерҷӣ тамом нашуду боз энерҷӣ самти дигара гирифт. Ва дар 14 соли фаъолият дар театр ман Бисёри бисёр то ба имрӯз расидан, то ба ин ҳад расидани ман, ин заминаи асосиш театр аст, ки ман хушбахтона бозам бо ифтихор мегӯм, ки аз он устодо гирифтем, аз он устодо гирифтем ва то ба ин рӯз расидем. Ва сабаби аз театр рафтани ман, чун аллакай дар соҳа одам каме бо машҳуру бо каме муаррифӣ мешаванд, кору эҷоду кашмакашу давғечо бисёртар мешавад. Барои ҳамин якчанд корҳои дигарро ба мо муваззаф карданд, ки мо тасмим гирифтем, ки агар мо ин корҳоро ба ӯҳда бигирем, мо ба театр мо хиёнаткор мешавем, агар дар театр мо монем, ба ино хиёнаткор мешавем. Пас агар театрро тарк карда рафтан, ин хиёнат ба театр набуд ки? Яъне ки ин маслиҳат бо театр буд барои як муддате. Як муддате, яъне ки шуҷоат вақте мешавад, ки боз баргардад ба театр. Шояд. Чаро шояд? Шояд. Барои рӯзгор. Чаро албатта не? Албатта рӯзгор даст диҳад. Насиб бошад, тан сиҳат бошад. Ва воқеан ҳам, Шуҷоат, мо масалан махсусан намоишҳои театрии шумо бисёр ҳам маҳбубият пайдо кард, бисёр ҳам масалан сафарҳои зиёд дошт дар дохили Тоҷикистон, махсусан фикр мекунам, шояд тамоми Тоҷикистонро, шаҳру ноҳияҳояшро гаштед бо ин намоишномаҳо. Ва махсусан намоишномаи «Пизишки парон», ин намоишномае буд, ки воқеан ҳам Шуҷоат дар давоми 14 сол, ман фикр мекунам, ки ҳозир ин суолро намедиҳам, ҳамун аз нигоҳи тамошобин ман мегӯям, ки барои ман Шуҷоат дар «Пизишки парон» ин дигар шуҷоат буд, шуҷоате буд, ки барои ман боз шуҷоати нав кушода шуд, яъне дар театр ҳамчун як нафаре, ки масалан дар ин соҳа каме ҳам бошад кору фаъолият дорем. Ин вақте ки масалан «Пизишки парон» пайдо шуд, вақте ки маҳбубият пайдо кард, Шуҷоат дар тамоми дилу дидаи ҳунармандон ҷой гирифт, мухлисон ҷой гирифт. Баъд аз ин барои ҳамин ҳам ман пурсидам, ки чӣ гуна мешавад Шуҷоат боз ба театр барнагардад? Албатта, ман як бисёр як ҳунарманди замони шӯравиро эҳтиром мекунам ва тамоми таҷрибаи унам барои худам ҳамчун шиор медонам, ки бояд ҳунарманд ҳамин гуна бошад. Ин Иннокентий Смоктуновский аст. Иннокентий Смоктуновский як гапи хуб мекард, мегӯяд: ҳунарманде, ки дар театр агар дар як сол як намоише бозӣ кард, ки дар як намоиш агар зиёда аз ду ё се қаҳрамон бошад, он ҳунарманд метавонад 5 сол истироҳат кунад. Яъне ва дар таҷрибаи кории 14 соли Шуҷоат аллакай ин панҷум намоиш, панҷ намоише буд, ки дар ин намоишномаҳо аз се, зиёда аз се қаҳрамона ман дар он ҷо бозӣ мекардам. Хушбахтона на ҳама кас ба театр меравад. Ин хушбахтӣ аст, на ҳама кас ба театр. Хушбахтона? Хушбахтона. Чаро хушбахтона? Барое ки дар толорҳои холӣ бозидани актёр ин бадбахтия. Мо барои дилмонро бардоштан мегӯем хушбахтона, хушбахтона ки тамошобин, хушбахтона ки. Пас инро бояд тамошобин дуруст дарк кунад, яъне воқеан ҳамин хеле бадбахтӣ аст, ки вақте ҳунарманд дар саҳнаи театр нақш мебозад ва дар майдон, масалан бигӯем, ки ҷанговар мебарояд майдон, рақиб нест. Албатта. Ин бисёр мушкил аст. Албатта. Ва ҳамаи он қаҳрамонҳое, ки мо дар театр офаридем, шахсан ман он қадар қаҳрамоне, ки офаридем, ки дар баъзе намоишҳош то се-чор қаҳрамон, ба се-чор қаҳрамон табдил меёфт, ҳамаи ҳамонҳоро ман аллакай сарҷамъ карда гуфтам, ки акнун инҳоро дар филмҳо истифода бурдан накун, акнун инҳоро ба таври дар доираи телевизион, оинаи нилгун ба мардум муаррифӣ кунем, ки хеле актёрҳо ҳам ҳастанд, яъне хеле қаҳрамонҳоро офарида метавонанд. Бисёр ҳам хуб, бисёр ҳам андешаҳои хуб ва бисёр ҳам пешниҳодҳои хуб. Албатта, суҳбати мо навака гарм мешавад. Шунавандагони азиз, инҷо суолҳои шуморо ман дида истодам ва хотиррасон мекунам, он нафароне, ки мехоҳед суолҳои хешро бинависед, дар Телеграм 55 00 55 955 бинависед, то ин ки мо тавониста бошем ба суолҳои шумо дар охир, албатта суолҳо аз тарафи шунаванда дорем, ки метавонем барои ҳунармандамон, барои меҳмони имрӯзаамон пешниҳод карда бошем. Мо бошад каме танаффус мекунем ва баъдан бармегардем ба идомаи суҳбат, албатта. Хуб, дӯстони азиз, инҷо чанд суол омадааст барои мо, ки яке аз шунавандаҳои мо дар инҷо суол додааст, ки хуб, агар ки барои шумо ягон имконият мешуд, нақши дӯстдоштаатон кадом нақш буд? Яъне кадом нақшро имконият медодам, бозӣ мекардед? Нақшҳои орзуҳоро дар назар дорад, ба фикрам. Ҳама нақшҳо, ҳама нақшҳои хубанд. Ҳама нақшҳо нақшҳое ҳастанд, ки ина ҳунарманд бо метавонад, ки аз ин шахсият бисозад. Аз як ҳар як нақш бо шахсият сохтан ин аллакай дар салоҳияти худи ҳунарманд аст. Барои ҳамин ман ҳама нақшҳоро дӯст медорам ва ҳама нақшҳо баром гумон мекунам ҷолибанд. Яъне ки ҳар нақше ки ҳунарманд меофарад, албатта як самти эксперименталӣ мешавад, ки дар кадомаш муваффақ мешавад. Барои ҳамин интихоб шуда надорам, ки кадом нақша мехоҳам. Ягон нақше нест, ки шумо масалан орзу дошта бошед, ки ҳам нақшро бозӣ мекунед? Албатта ки ҳаст нақшҳое, ки бошад дар жанри, агар драма бошад, ки як бор ин тарафшам агар санҷ, гарчанде ки дар бисёри филмҳо аввал мара ҳамчун шахси злодей мегӯянд ку, одами бад, ҳамин хеле истифода мебурданд. Баъд оҳиста оҳиста дар яке аз новеллаҳои Музаффар Раҳматов, ки ном дошт «Ашки рашк», ва ин бисёрам як масъалаи доғи рӯз буд дар ин новелла, ки масалан ҷудошавӣ, яъне оила буд, парокандашавии оила, ки дар ин восита мешуд худи модар, яъне зиндагӣ вайрон мешуду падар аз хона фирор мекард, мерафт ва худи фарзанд девона мешуду, келин аз дунё мерафт. Ин бисёр як новеллаи драмавии таъсирбахш буд. Дар ҳамин ки нақш офаридем, баъд аз ҳамин оҳиста оҳиста гуфтам, ки ин шуҷоат қати ҳама корам кардан мумкин аст. Баъд оҳиста оҳиста баъд зиёдтар дигар нақшҳои масакавиро медодам ман. Баъд то ба ҳозирам нақшҳои масакавӣ ки иҷро мекунам. Барои ҳамин мехоҳам, ки як нақши хуби бо драмавӣ бошад, ки як бор дигар. Беҳтарин. Хуб, Шуҷоат, биёед акнун мо гузариш мекунем аз қисмати, каме ҳам дур мешавем аз қисмати театр, кино. Албатта ба кино бармегардем, чун дар бораи кино мо кам ҳарф задем, аммо айни замон ман мехостам бифаҳмам дар бораи оне ки ба маълумоти он нафароне, ки дар бораи Шуҷоат масалан маълумоти камтар доранд ва намедонанд, ки Шуҷоат ҳамчун омӯзгор ҳам ҳаст. Ман мерасонам, ки Шуҷоат ҳамчун омӯзгорам дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон давоми солҳои зиёд кору фаъолият мекунад ва ҳатто яке аз нафароне, ки манро дар имтиҳони қабул кардааст, ин Шуҷоат буд. Барои ҳамин, яъне Шуҷоатро он хеле ки дар экран мебинед, он хеле ҷавон нест, яъне шояд ҳамсину соли бобои ман ҳам бошад, аммо инро мо болотар боз ҳам аниқтар хоҳем кард. Аммо ман мехостам дар бораи донишгоҳ суҳбат кунем, ки донишгоҳ, яъне кор бо донишҷӯён чӣ эҳсос дорад, кор бо донишҷӯён чӣ, яъне кайфияти худашро дорад. Медонем, Қандил, ҳама муваффақияте, ки дар нақшҳову дар театру дар киною дар клипу дар новеллаҳою дар намедонам роликҳои тарбиявӣ мешавад, ҳар муваффақияте, ки барои ман омадагааст, ин аз донишкада омадагааст. Чунки дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон аллакай муддати 16 сол, қариб 17 сол мешавад, ки фаъолият дорем ва дар тамоми фаъолият пеш аз ҳама ин ман ба ҳама бачаҳо мегӯям, ки пеш аз ҳама ман барои шумо устод не, муаллим не, омӯзгор не, ман бояд аз шумо омӯзам, чунки ман шогирд. Ҳунар ҳамин хела, ҳунар аз ҳама кас меомӯзӣ, мисли ҳамоне ки адаб аз ки омӯхтӣ, аз беадаб. Ҳар он чи ки мегӯяд, ба хеч писанд наида, мега қабул накардам. Барои ҳамин ҳар чизе ки дар бачаҳо мебинӣ ва барои худат мақсад мегузорӣ, ки ту набояд аз бачаҳо камтар бошӣ, ту набояд аз бачаҳо пасттар бошӣ, барои ки бачаҳо зина ба зина, зина ба зина дигар шуда меистанд. Насли нав, насли нав, бале, бале. Албатта, насл сол ба сол иваз шудан мегирад, нав шудан, характер дигар мешавад, навгонӣ дигар мешавад, навгонӣ дигар мешавад, яъне фаҳмиши бача дигар хел аст. Барои вақте ворид мешавад дар инҷа, ба комилан ҳуқуқ надорӣ, ки масалан аз он бача камтар донӣ ё аз он бача камтар бояд бошӣ. Яъне бояд ҳамзамон ва ҳамқадам бошӣ ва ҳатто хубтар бояд бошӣ. Дуруст, дар баробари бояд омӯзгор бошӣ, бояд омӯзгор бошӣ. Ва ҳар муваффақияте, ки ман дар нақшҳои офарида дидем, ина донишкада дидам, ки дар бачаҳом медидам ва аз онҳо таҷриба мекардам. Ҳар чизе ки аз онҳо медидам, меомӯхтам барои худам ва онҳам ҳамина бо тақлиди ҳамдигар, яъне ки онам оҳиста оҳиста аз ман рушд мекарданд. Донишкада ин базаи асосии ҳунари театрӣ ва кино ва дигару дигар самтҳои ҳунарӣ дар Тоҷикистон, ин базаи асосии Донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати Тоҷикистон аст, ки ҳама кадрҳои хубу кадрҳои пуртаҷрибаро ба воя мерасонад, ба театру ба қасрҳои фарҳанг равона мекунад. Бале, Шуҷоат худашро бисёртар омӯзгор медонад ё ин ки ҳунарманд? Медонӣ, агар инаш айнаш ҷудо кунем, ин мисли ҳамоне, ки нохуна айпӯст ҷудо кардан мешавад. Хай, нохун алоҳида ном дорад, пӯст алоҳида. Дар ҳама сурат якҷоя. Дар ҳама сурат якҷоя. Агар канда шавад, аллакай мариз мешавад. Бале. Устоди ҳунарманд бояд бошад, ё ки муаллим ҳунарманд бошад, ё ҳунарманд муаллим бошад. Яъне ки албатта ки мо ҳунармандро ки дарс метиҳем, аввал бояд ҳунарманд бошем, баъд муаллим бошем. Но муаллим ки ҳастем, аввал бояд муаллим бошем, баъд ҳунарманд бошем. Бале, бале, воқеан. Биёед акнун, дӯстони азиз, мо гузариш мекунем ба қисмати камакак нақшҳои Шуҷоат дар олами синемо. Шуҷоат бисёртар воқеан ҳам дар ҳолате ки масалан ман мебинам ва тамоми шунавандаҳо медонанд, сар карда махсусан аз силсила филмҳое ки Шуҷоат боз ҳам хубтару беҳтар рушд кард, яъне аз Ишқпул Душанбе буда фикрам, бисёртар рушд шуд ва чеҳраи Шуҷоат боз ҳам мардумитар шуд, боз ҳам дӯстдоштанитар шуд, боз ҳам спонсорҳо зиёдтар шуданд, талаботҳо дигар хел шуд, нақшаҳо дигар хел шуд, шарту шароит дигар хел шуд. Аммо то ҳол Шуҷоат намедонам чаро дигар намехоҳад мошин бигирад баъд аз оне ки мошинашро фурӯхт. Инро мо баъдтар суҳбат хоҳем кард. Лекин барои ман муҳим аст ки оё Шуҷоат вақте ки нақшҳои комедиро бозӣ мекунад, дар зиндагӣ ҳам, дар оила ҳам ҳамин гуна, яъне хислатҳо ҳаст, ё ин ки оила ба пуррагӣ дигар хел аст? Бисёриҳо мегӯянд ки фақат манро дар экран биҷӯед, масалан ба хотири оне ки ман дар саҳна дигараму дар зиндагӣ дигар. Дуруст. Ман ҳамагӣ ҳамин ду рӯз пеш дар як мулоқоти дигар як бародаро катиштем. Хуб, дар онҷо меҳмонои навам буданд, меҳмонои навам буданд, шитан. Вақте ки мо қариб 3 соат шудем ва ман дар 3 соат гап намезадам ва ё якташ ки духтур буд ва гуфт ки хавотир шуд ва гуфт ки ин ҳамин қавоқҳои дами акаи Шуҷоат, ҳамин рахи байни ду қошуш, ҳамин сабаб метиша ки и ганда одами муғамбир будай дар зиндагӣ, и дар зиндагӣ гап намезаи, хеле одам боша. Гуфт, дигар файрӯзш накунем, бишина қатимо. Баъд як 15 дақиқа сар шуд. Маърака дигар шуд, баъд суҳбатҳо сар шуд, аллакай шояд як нафари дигар шуд. Баъд гуфт ки э бача, ман фаҳмида наметавонам худат ки. Ман гуфтам, бародари азиз, ҳамнишасте ки агар як бор ҳамнишастша намеомӯзаву баъд ба суҳбат ҷур намеша, ӯ ҳамнишаст нест. Ма шуморо ҳаматон якум бор мебинам ва ман бояд аввал бифаҳмам ки шумо ки че, баъд ба суҳбат ворид шавам. Як якбора гап занам, масалан, мисли метавона ки пистаи бемағз боша. Барои ҳамин ман аввал одама хуб меомӯзам, ба ҳамсуҳбат мешавам. Ва дар зиндагӣ боша, ман бениҳоят як ман позитива нағз мебинам, ман шӯхия дӯст медорам, ҳазла, ҳазл барои ман дар ҳама чиз боло меистад. Барои ҳамин гумон бисёриҳо мегӯянд ки ҳа, Шуҷоат бачаи шӯха, Шуҷоат бачаи дар бисёр ҷо ҳатто мегӯянд, э, бачаи несерьёзный, ҳича намефаҳмам. Яъне ки ин хел мешавад. Ин бисёр чизи хуб аст, барое ки дар ҳар самт, ба ҳар самт бурдан дар кор ҳамсӯҳбата, ба ҳар дар ҳар роҳҳое бурдан дар кор, ки иногда одам бояд, баъзан вақт одам бояд худаш гум шава, ки баъд ҳамсӯҳбаташ бифаҳма ки ай кӣ будай. Барои ҳамин ман як нафаре ҳастам ки намедонам, ё солум моҳия, я мурчалум моҳия, солум паланг, шояд маро фаҳмида нашавад. Не ки дар ҳама сурат ман аввал ҳамсӯҳбат, ман як ба вай мебарам. Омӯзиш. Ба як омӯзиш мебарам, баъд қатиш ки ҷур мегирим, баъд рафиқӣ мекунем, ба мега баъд дигар дабало мезанад. Дар зиндагии шахсӣ Ман барои чӣ гуфтам? Масалан, баъзан нафароне ҳастанд ки мисол ханда, ҳаҷвро барои худ интихоб мекунанд ва масалан мегӯянд ки ман, фарз кардем, ҳаҷвнигор мешавам, хоб, ё ин ки ман хандаву латифаву анекдоту баъзан ин чизҳоро барои таби худамро болида кардан мегирам. Баъзан нафаре ҳастанд ки хислат аст дар онҳо ин кор. Дар Шуҷоат кадоме аз инҳо эҳсос мешавад? Ин се нафаре ки шумо гуфтед, ино нафарҳои қолабиянд, ино нафаре ҳастанд ки худшона месозанд. Ман мехоҳам, не, барои дар ҳамин самт рафтан, яъне ки куллан бояд одам ин гуна бояд таваллуд шуд. Барои хислат бояд бошад. Набояд хислат бошад, ҳамон инсон таваллуд бояд. Табиаташ. Табиат бояд ҳамин гуна бошад, ки ҳамон чиза, яъне табиат ба ӯ дода бошад. Хуб, сохта ки шуд, ин мешавад сохта, искусственный меганда, сунъӣ. Яъне сунъӣ шуд, сунъӣ аст. Ба ҳар ҳол, яъне Шуҷоат барои табобати худашу барои энерҷии худашро ба қувват кардан инро интихоб накардааст. Ин дар Шуҷоат ҳаст. Аз кӯдакӣ ин ҳаст, инро пайдо кардан. Шудан мумкин, беҳтарин. Шуҷоат, биёед дар ҳолати оне ки масалан гап сари латифа рафту, гап сари ханда рафту, гап сари яъне хислати инсонӣ рафт, дар бораи ҳаҷм барои шунавандаҳои мо агар имконият бошад, мо вақтамонам ҳаст, як латифаи бисёр ҳам хуб бигӯем. Ман, Қандилҷон, ина дар ҳама мусоҳибаҳо мегӯм, ман ай хушбахттарин ҳунармандое ҳастам, ки латифа намедонӣ. Шояд ягон 1,5 миллион латифа шунида бошам, на ки якта нақл карда наметавонам. Не, шумо бояд якта нақл кунед. Бояд якта нақл. Бояд нақл кунед. Чунки наметавонам. Не, метавонед. Ман не. Шумо дар мо бисёри латифаро нақл кардед, Шуҷоат. Латифаҳои мо барои радио шумо нест. Не, масалан, дар дохилашон акнун латифаҳои хубам ҳаст. Не, латифаҳои хуб ҳаст, ман нақл карда ки наметавонам, бояд парешонизма меро. Не, агар ягон ҷое ки нашавад, ки шунавандаам нахандад, ман маҷбур механдам. Не, ман барои як тушида нақл намекунам. Хуб, ин худаш аллакай латифа шуда. Ман мекунам, шумо намекунед. Биёед, биёед, э бача, нақл кун. Ман наметавонам латифа нақл карда, тамом, бешӯхӣ мегӯм. Ба чӣ дар кораи? Саволҳо. Кадом саволҳо? Латифа нақл кун. Чӣ гуна латифа медонӣ? Ман намедонам ягон. Чиро намедонӣ? Латифа намедонам. Нақл мекунӣ? Ман бешӯхӣ намедонам. Нақл мекунӣ. Агар мара ҳозир ки аз студия пеш кунӣ, ман наметавонам. Ман бешӯхӣ мегӯм, ман нақл Хез, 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 тамом. Ба хотири латифа нақл накардан акай Шуҷоатро ҷавоб додем. Новое радио. Салом алейкум, салом алейкум, ассалом алейкум, салом алейкум. Бале, дӯстони азиз, бозам мо бармегардем ба идомаи ток-шоу «Салом алейкум», аммо дар танҳоӣ ҳастем, чун Шуҷоатро ҳамон қадар маҷбур кардем, задем, гуфтем, баъд аз эфир ҳам танаффус кардему, Шуҷоат қаҳр кард, рафту маҷбур овардему, як илоҷ карда сари бигӯем ки балангӯяк шинондем, дар сари балангӯяк нишастааст, аммо ҳозир ҳам арақи пешонӣ тоза кардааст. Абача, ягон латифа мегӯӣ ё намегӯӣ? Не. Ман мегуфтам, ман як рав, ки Шуҷоат аз ман ҳам якравтар. Хуб, ба ҳар ҳол, биё, акнун идома диҳем. Биёед, ҳамин қаҳру нозро мон як тараф. Мо қаҳр накардем, идома метиҳем. Як латифа гӯед, тамом. Ман латифа намегӯм. Ой, ой, ой. Хуб, биёд акнун дар бораи он ҳарф бизанем, ки вақте ки шумо айни замон гуфтем дар, хуб, аз латифа як тараф истодем, мо аллакай қиссаи латифаро нақл кардем, дар мавриди филмҳои, силсила филмҳое ки айни замон имрӯз Шуҷоат бозӣ карда истодааст, махсусан «Келин ёчам», ин шабу рӯзҳо бисёр ҳам як филми мардумӣ шуда истодааст ва аудитория бисёр ҳам хубро гирифта истодааст, комментариҳои хуб, фикрҳо, андешаҳои хуб нисбати, яъне хулас, мардум оҳиста оҳиста ба филми тоҷик таваҷҷӯҳ карда истодааст ва тамошо карда истодааст. Чӣ аҳвол дорад ин филм, чӣ процесс дорад ин филм? Ба қавли дигар, дар бораи ин филм, дар бораи ман нақши худатон бисёртар ҳарф занем. Муаллиф ва коргардони филм Сироҷиддини Ғафурӣ аст, ки аллакай панҷ қисмати ин филм барои тамошо, яъне ки рафт, пешниҳод шуд. Ва филм барои чи филм ба мардум писанд омад, барои чи мардум ин филмро қабул карданд? Худи сюжети филм ҳамин аст, ки панҷ писар дар як хона ва панҷ писар ҳамаш оила доранд ва ҳар як писар аз ҳар як минтақаи Тоҷикистон занг зад. Масалан, писари калонӣ, ман писари калонӣ муаллими физик, корманди ҳамун академия ҳастак ва зани ман аз ноҳияи Ёвон, оилаи додарам дигараш аз Ванҷ, яки дигараш аз Хуҷанд, яки дигараш аз Кӯлоб. Яъне ки мо панҷ минтақа, шаш минтақае ки дорем дар ҷумҳуриямон, оилаҳо, келинҳо аз ҳамонҷо мешавад. Ва ҳамин ҷолибият аст, ки аз сабаби оне ки ҳамин келинҳо як гуфтори, лаҳни гуфтори ширини минтақавӣ ки дорем, ҳамин ки ба бениҳоят ширин аст ва ба гӯш ширин садо медиҳад, аз зиёдтар аз ҳамин зиёдтар аз ҳамин сабаб тамошобин қабул кард, тамошобин қабул кард филма ва маҳбубият ҳам пайдо кард филм. Ман гумон мекунам, ки агар ҳамин гуна рафтан гирад ва ҳамин хел идома додан гирем, ман гумон мекунам, яке аз филмҳои муваффақ ҳам хоҳад шуд дар Ютуб канали дар Тоҷик. Тоҷик. Бале, воқеан ман ба ин назар ҳастам ва ман бовар дорам, ки ин филм оҳиста оҳиста рушд хоҳад кард. Ва умуман, андешаи Шуҷоат нисбати синамои тоҷик чӣ гуна аст? Синамои тоҷик дурахшон аст. Мо аллакай, мардум интизорӣ мекашад, мардум аллакай ворид шуда истодааст, мардум аллакай чӣ будани филми тоҷикиро медонад, мардум аллакай оҳиста оҳиста филмдӯстдор шуда истодаанд ва ин фоли хуб аст. Ин фоли нек аст, яъне ки дар заминаи ин ҳамин чиз мо мебинем ки яъне ки ин қадар заҳматҳое ки мо дар донишкада мекашем, дар киностудиоҳо мекашем, дар рафти филмҳо мекашем, дар театр, дар ин чизо, на шаб хоб мекунем, на рӯз хоб мекунем, на рӯз, ва мебинем ки мақбули мардум аст ва мардум ба ин ниёз дорад ва мардум инро қабул кардааст. Ин аллакай хеле хеле як муваффақияти бузург аст. Бале, яъне воқеан ҳам вақте ки мардум қобили қабул мекунад, дигар тамоми заҳматҳо бартараф мешавад. Бартараф мешавад. Бале, дигар яъне истироҳати ҳунарманд дар қабули филм аз тарафи бинанда аст. Албатта, албатта, ҳамин ки лаззат бурд, ҳамин ки роҳат кард ва истироҳат кард ва чизеро ки ба худ гирифту фаҳмид, мегӯяд ки ана ин муваффақияти худи ҳунарманд мешавад. Беҳтарин. Инҷо шунавандаҳо савол карданд ки салом ба акаи Шуҷоат ва акаи Қандил, хушомадед мегӯем меҳмони навбатиро ба радиои нав. Мегӯяд ки агар як бори дигар зиндагӣ мекардед, кадом хатогиро такрор намекардед? Агар як бори дигар зиндагӣ мекардем, хатоӣ як чизи ногуфтанист ва аз ғайб меояд. Хатоӣ ин инсон худаш шири хом хӯрдага, дар ҳама сурат ҳар коре ки кунем накунем, албатта ба як хатоӣ роҳ медиҳем ва кӯшиш мекунем ки хатоӣ дубора нашавад ва хатоӣ ба иштибоҳ, иштибоҳ ба ҷиноят, ҷиноят ба ҷавобгарӣ нашавад. Хатоиро дар зиндагӣ ҳама мекунад, ҳама як хатоӣ мекунад. Масалан, ин шунаванда маънои ин суолаш ба фикрам ин аст ки оё ягон хатоие кардае дар зиндагӣ ки дигар худатонро намебахшед ва мегӯед ки масалан ҳастанд хатоие ки мо фарз кардем дурӯғ, имрӯз гуфтем пагоҳа мегӯем, чун дурӯғи ҳазломез беҳ аз рости фитнаангез, не? Дар баробари ин масалан баъзан ҳолатҳое ҳаст ки ҳамин хел, яъне шӯхиҳо ё ин ки ҳамин хел масалан хатогиҳо кардан мумкин, аммо ҳаст хатое ки яке мекунӣ ва мегӯӣ ки дигар намекунам. Ва ина иштибоҳ мегӯям. Иштибоҳ. Масалан иштибоҳ. Чӣ иштибоҳоте ҳаст дар зиндагии шумо ки метавонед такрор накунед? Албатта мешавад дар зиндагӣ. Бисёри бисёр вақтҳо мешавад. Масалан ана ин агар ин корро намекардем, ин хел мекардем беҳтар. Ин дар таҷриба аст. Ин ине ки бо мурури замон мешавад. Ин аллакай дар як марҳилаи ин хатогиҳо, ин иштибоҳҳо сар мезанад ки аллакай дар як ҳолати дигар қарор дорад худи инсоният ё ки дар як ҳолати номаълуме қарор дорад, яъне ки намефаҳмад ин чиза ва хуб подоша ки мебинад, ҳамон лаҳза каме пушаймонӣ, каме хеле пушаймонӣ мекашад ки аллакай дер мешавад. Бале. Яъне акнун мо гуфтани аст, яъне Шуҷоат, ки агар ба шарте ки мо аз сар ба дунё омадем, дигар хаторо мекунем, ин хаторо намекунем. Ҳамин гуна аст, ҳамин гуна аст. Беҳтарин. Пас биёед акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба қисмати дигар чиз. Шуҷоат оё омода аст ки хоб акнун латифа нагуфт дар ин ҷо барои бинандаҳои ютубии мо, барои дӯстдорони радиои нав, аз порчае аз филм ё ин ки порчае аз намоиш ки дар хотиратон ҳаст ва мехоҳед нақшофарӣ кунед, камеам бошад, як дақиқа, 50 сония, 30 сония. Дуруст. Ҳамин лаҳзаи омадани табиб, вақте ки дар пизишки парон табиб мебиёд, пизишки парон бисёр хуб мешавад, вақте меояд хонаи Гаржибиус ва як якбора вай хизматгор буд, вай табибам набуд, вай намедонист ки чиз, вай ваъда карданд ки 10 тангат метем ва вай мебиёд дар хонаи Гаржибиус, яъне дар хонаи ӯ сарватманд худша табиб мекунад ва баъд гап мезанад. Хуб дар хотир дорам. Баробар ва мегӯяд ки Гиппократ мегӯяд, аммо Суқрот ба таври қатъӣ исбот мекунад ки ҳоли одам хуб нест агар бад бошад. Шумо ҳақ ҳастед ки ба ман эътимод кардед, чунки ман яке аз табибони бузург, яке аз табибони пуртаҷриба, яке аз табибони беҳамто дар соҳаи тиб мебошам. Агар шумо бовар намекунед, шумо метавонед инро аз ман санҷиш кунед. Масалан, ман ба тамоми давлатҳои дунё сафар кардам, тамоми чандин касалиҳоро муолиҷа кардам ки аз ҷумлаи онҳо то ба имрӯз оварда мерасонад ки бемории коронавирус мебошад. Ҳамин гуна гуфта сар мекардем дар рафти намоиш ки барои мардум бисёр ҳам писанд. Яъне ин табибе ки чизеро намедонист, ҳадди ақал коронавирусро медонист. Коронавирусро медонист ки ин бобои ҳамон рӯза буд, исбот карда буд. Хоб, биёед акнун дӯстони азиз, ман мебинам ки оҳиста вақт ба охир расида истодааст ва суҳбати мо низ бисёр ҳам ширин рафта истодааст. Дар охир ман чанд суоле дорам ки барои Шуҷоат ҳатман хоҳам дод, аммо пеш аз ин як пешниҳод дорам ки барои насли ҷавон, барои насли наврас чӣ гуфтанӣ доред? Медонед чи Қандил, ҳозир мо то ба он сатҳе нарасидем ки барои дигарон насиҳатгӯ бошем. Ака 75 сола шудед, чӣ хел дар сатҳ нарасидед? Ҳозир нав чилда шудистам. Яъне ки насиҳатгӯ бошем, насиҳатгар бошем, кадомеда панд омӯзем. Не, ҳамина мегӯм ки Дунё рӯз ба рӯз иваз шуда истодааст, дунё рӯз ба рӯз рушд карда истодааст. Ҷавонҳо аллакай фарқкунандаанд. Ман мехоҳам ҷавонҳо ҳамашон дар ҳар соҳа, дар ҳар самт ва дар ҳар куҷое ки ба як шуғле даст мезананд, пеш аз ҳама самимона, бо дили пок ва бо як муҳаббати калон ва як муҳаббати беандоза ба ҳамон кор шурӯъ карда бошанд ва дар ҳамон касби интихоб кардашон, дар ҳамон кори интихоб кардашон муваффақ шуда бошанд, ки инам шабад аз он мета ки агар оно муваффақ шуданд, агар оно самимона кор карданд, албатта ки ҳамон соҳаашон пеш меравад, кишвар муваффақ мешавад. Бале, дар Тоҷикистони мо шахсҳои муҳиму лозимӣ мешаванд. Беҳтарин. Хуб, Шуҷоат, акнун ман махсусан се суол омода кардам ва ин се суол аз тарафи ровӣ. Ин суолҳо аз ман набуданд, ин суолҳо аз тарафи ровӣ набуданд, ин суол аз тарафи тамоми мардум, тамоми шунавандаҳо буданд ва хоҳишҳои дигарро буданд. Лекин ин суол аз номи барнома аст, бигӯем, хато нахоҳем кард. Се суол мешавад, суолҳои суоли эҳсосӣ мешавад, бигӯем. Агар ки омода бошед, мо вақтро аз даст намедиҳем ва шурӯъ мекунем. Марҳамат. Метавонед хуб андеша кунед, метавонед хуб фикр кунед ва метавонед ҷавоби, лекин барои мон ҷавоби дақиқ лозим аст. Хуб, суоли якум ҳамин аст. Шуҷоат, маргатонро чӣ гуна дидан мехоҳед? Як бор аллакай омадем ҳайонҷо ва ҳатман ки уҷа мерем. Ҳамиқа гапи муҳим дора баъдаи марг, ки муҳим нест чӣ гуна, муҳим нест инсон дар кадом ҳолат, дар куҷо, чӣ гуна, яъне ки ин дунёи фониро падруд мегӯяд, яъне ки бандагиро ба ҷо меорад. Амн ҳеҷ гоҳ гапи ҳамаи устоди азиз Асланшоҳи раҳматуллоҳ фаромӯш намекунам, ки ҳамихе мегуфт, ки гуфтиам пиромо ки Худованд марги ба обрӯ буда. Бале, воқеан, воқеан Худованд аз ҳама муҳим ҳамин аст. Хуб, мегзарем ба суоли дуюм. Шӯҳрат ба шумо чӣ дод ё ин ки чӣ медиҳад ва ягон маротиба аз шӯҳрат суистифода кардаед? Ягон вақт аз шӯҳрат истифода набурдем. Масалан, ҳамон қадар мо шӯҳрат ҳам надорум. Яъне бо ифтихор гуфта метавонам, ки кадом як ҳунарманде ҳастам, вале шӯҳрат, ин шӯҳрат тамоман чизи дигар аст. Дар баробари ҳамин қадар мардум мегӯянд, мегӯянд шумо знаменитиен, шумо шӯҳратманди, одаморо писанд намекунед. Не, ман дар баробари ҳама ин эҳтирома нисбати кас, ана муҳаббата нисбати инсон ва ҳеҷ вақт рафоқату дӯстира, яъне ки дар назди шӯҳрат пас намедонам. Яъне ки аввал барои ман ин чи арзишо ҳастам, баъд шӯҳрат. Ва шӯҳрат ба ман як чиза дод, ки ман чеҳраи бисёри бисёри одаморо фаҳмидам, ки киянд. Беҳтарин. Суоли охир аз ин бахш, албатта, боре шудааст ки чун Шуҷоат, масалан, ман мебинам дар ҳама ҷо Шуҷоат механдад, дар ҳама ҷо Шуҷоат табассум мекунад, дар ҳама ҷо Шуҷоатро бигӯем ки як нафаре медонанд, ки воқеан механдонад ва воқеан ободкунандаи ҳар як маҳфил аст, не? Ва барои ман ҷолиб аст махсусан, ва ин саволро аз ин бахш ман омода кардам барои шумо, ки боре шудааст ки Шуҷоат дар танҳоӣ аз мушкилиҳо ашк рехта бошад? Ман агар фарҷоми барнома боша ва агар ҳамина ба як шоҳбайт агар ҷамъбаст кунам, худат розӣ? Не, моз агар аз ин бигӯед барои мо, ки дар танҳоӣ мушкилиҳоятон. Куҷо донад бедилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Мардум хомӯшона мегиранд, тамом. Бо як ҳунарманди бузурги Амрико мегӯяд, ки хандаи баланди мард ин гирияи фиғони баланди ӯ аст. Бале, Бале, ташаккур мегӯем ва воқеан ҳам, дӯстони азиз, инак ман барои Шуҷоат, барои тамоми шумо ташаккурӣ мекунам, ки таи ин соатҳо вақтатонро ҷудо кардед, ба Радиои Нав омадед. Барои аз номи роҳбарият, аз номи шунавандагони Радиои Нав, аз номи бинандагони Ютуби радио шуморо ташаккурӣ мекунем ва бигзор, ки ҳамвақт ҳамин гуна муваффақ бошед, ҳамвақт ҳамин гуна хушбахт бошед. Бигзор, ки ҳамун орзуҳо, бигзор, ки ҳамун дардҳо, бигзор, ки ҳамун машаққатҳое, ки шумо дидед то имрӯз, ҳамун азобҳое, ки дидед, дигар ҳеҷ гоҳ такрор нашавад ва ҳама вақт хушбахт бошед, ҳама вақт бихандед, ҳама вақт хурсандӣ кунед, ҳама вақт аз ин зиндагӣ розӣ бошед ва моро ҳам бихандонед. Ташаккури зиёд барои даъват. Чӣ гуфтанӣ доред дар охир? Марҳамат, бозам имконият аз шумост. Мехоҳам, ки Радиои Нав ҳамин хел сермеҳмон бошад, сершунавандатарин бошад ва хонадони Қандил, ҳамин кулбаи Қандил ҳамеша пур аз меҳмон бошад. Саломат бошед, ташаккур ба шумо. Ва акнун, дӯстони азиз, бо ҳамин мо хайру хуш мекунем ва дар охир мо як шарти дигар дорем. Бо таби болида, бо табассумҳои бисёр ҳам нотакрор мо бояд бигӯем, ки 2, 3, 1, 0. Масалан, вақте ки гуфтем 2, 3, 1, 0, чӣ шуд, намедонам, яъне 3, 2, 1, 0, аниқтараш толк шоу салом алейкум. Инро бояд якҷоя бигӯем: толк шоу салом алейкум. Толк шоу. Толк шоу салом алейкум. Хуб, омода ҳастем? Бале. Аз он дил мо хотиррасон мекунем, ки меҳмони имрӯзаи мо ҳунарманди бисёр ҳам маҳбуби театру кино ина Асадуллозода Шуҷоат буданд. Ва бо ҳамин ташаккур мегӯем, ки шумо моро ҳамроҳӣ кардед. Бо ҳамин хайру хуш мекунем. Таи як соат бо Шуҷоат суҳбат кардем ва таи 3 соат шумо моро ҳамроҳӣ кардед. Ташаккури ба ҳар як кадоми шумо. Мо дар як ҷойгӣ хайру хуш мекунем. Нафароне, ки дар роҳ ҳастед, роҳи сафед, онҳое, ки дар хона ҳастед, истироҳати бо фароғат ва онҳое, ки дар ҷои кор ҳастед, барори кору комёбӣ насибатон бошад. Қандил Тоиров, толк шоу салом алейкум ва Шуҷоат Асадуллозода буданд меҳмони мо ва дар як ҷойгӣ будем дар Радиои Нав 95,5 ФМ. 2, 1, 0. Толк-шоу салом алейкум. Новое радио.